вақте ки мо кӯдак будем дар масҷидҳо баъди намози шом хӯроки шом буд. дастархон тунук мекарданд. ман мехестам дастҳои мусафедоро об мегирифтам ва мусафедо хӯрок мехӯрданд ва дар уҷа гапҳо мезаданд, суҳбатҳо мекарданд. як мусафеди хеле сину солаш рафтагӣ буд, дар бехи печка ҳам хел баъди хӯроки шом ховуш буд. ба бобиашон гуфт ки хеле ношудӣ амро торати шикаст, бира торати даст руку биё ки хифтана мехонем. мусафедам хоб гуфт бобиашон берун рафту лаҳзаи пас омад, овои ришаш рехта рехта ларза хун хӯрда бехи печкада шишт. ба бобиашон гуфт ки ай гуфт пота нашуштӣ? гуфт ҳазратҷон ох торати даст рӯ гуфтӣ, агар торати даст рӯ по мегуфтӣ хай поҳома мешуштум, охи ман намедонам хуб бобирам ай сар торат кунам. ман хел суханҳо мегуфтам. хуш ба ҳоли он мусафидои қадим ки қадри ҳамдигарро медонистанд.